29 март президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҳаллаи Боғистони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров муассисаи таҳсилоти томактабии Баҳорро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. бинои кӯдакистони Баҳор барои таълиму тарбияи 200 нафар пешбинӣ гардида аз ҷониби Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон бо харҷи 4,7 миллион сомонӣ сохта ба истифода дода шуд. ин тадбири муҳим дар заминаи дастуру супоришҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба фарогирии бештари кӯдакон ба муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ амалӣ гардид. кӯдакистони Баҳор дар маҳаллаи Боғистони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров нахустин муассисаи томактабӣ маҳсуб меёбад. иншоот аз ду ошиёна иборат буда дорои ҳуҷраҳои алоҳидаи хоб, машғулиятгузаронӣ, ошхона ва нуқтаҳои тиббӣ мебошад. зимни шиносоӣ маълум гардид ки дар муассисаи таҳсилоти томактабии Баҳор дар 6 гурӯҳ имконияти мусоид барои таълиму тарбияи кӯдакон муҳайё буда барои бозиву фароғат низ шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст. اساسگزاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان سپارش داده بودند در هر محله که 100 عائله زندگی میکند کودکستان ساخته داده شود. امروز باعث خرسندی است که در جماعت دهات آچقلچه محله باغستان یک کودکستان زمانوی با همه شرایطهایش ساخته به استفاده داده شد. بنیاد کودکستان غمخواری راهبری دولت به نسل نورس است. ما مربیان کوشش به خرج میدیم که کودکان را در روحی میهن پرستی و تندرستی و خویشتنشناسی تربیت نماییم. дар муассисаи томактабӣ барои ба таълиму тарбия фаро гирифтани кӯдакони аз 2 то 7 сола тариқи озмон 30 нафар мураббия ва парастори бо таҷрибаю соҳибмаълумот ҷалб карда шуда таҳсил бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ сурат мегирад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ аз шароиту имконоти мавҷудаи ҳуҷраҳои машғулиятгузаронии барҳаво, хобгоҳ ва толору ҳуҷраҳои корӣ ҷиҳати дар рӯҳияи хештаншиносӣ тарбия намудани насли ояндасози кишвар дар шароити мусоид беҳтар сохтани сатҳу сифати таълиму тарбия дар муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ, инкишофи зеҳнии кӯдакон, забондонӣ ва дигар самтҳои муҳиму мавриди таваҷҷӯҳ ба масъулон дастуру супоришҳои мушаххас доданд. воқеан дар маҳаллаи Боғистон кӯдакистони замонавӣ вуҷуд надошт. бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҳаллаи Боғистон кӯдакистони зебою замонавӣ ба истифода дода шуд ки ин боиси ифтихор ва сарфарозии ҳамаи сокинони ин маҳалла мебошад. шароити ба вуҷуд омада имконият медиҳад ки кӯдакон ҳамаҷониба дар ин кӯдакистон тарбият гиранд. таваҷҷӯҳи доимии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба таълиму тарбияи кӯдакону наврасон боис гардид ки дар тамоми гӯшаву канори мамлакат садҳо кӯдакистони нав сохта мавриди истифода қарор дода шавад. айни замон дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 40 муассисаи таҳсилоти томактабӣ амал менамояд ва фарогирии кӯдакон ба ин зинаи таҳсилот бе назардошти марказҳои инкишофи кӯдак бештар аз 20%-ро ташкил медиҳад. мавриди зикр аст ки дар замони соҳибистиқлолӣ бо маблағгузории ҳукумати мамлакат ва саҳмгузории соҳибкорон дар ноҳия 24 кӯдакистони наву замонавӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта дар муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ шароит ва имконияти таълиму тарбия беҳтар гардид.